салом дар ҳиндустон волидон писару келинашонро ба суд дода $65000 талаб карданд. ба чӣ хотир ин гуна рафтор карданд? ҷузъиёти онро мо ба шумо хоҳем гуфт. ин барномаи хабар барои ту. бо шумо ҳастам ман Солеҳ Нуралиев ва инак бармегардем ба хабар. падар ва модари солхӯрда аз он гила доранд ки писар ва келинашон ба онҳо набера намеоранд. дар ин бора Indiana Today хабар медиҳад. манбаъ меафзояд Санҷив ва Адана Прасад ба додгоҳи шаҳри Харидвар шикоят бурданд. онҳо гуфтанд ки тамоми пасандози худ ҳудуди $80000-ро барои хондан ва хонадор кардани писарашон масраф намуданд. орзуи худро ба хотири ба воя расонидани ӯ қурбон кардем. ҳатто барои таҳсилаш $2 миллион қарз гирифтем, аммо писару келин бо маҳрум кардани мо аз набира ба мо зарари калони маънавӣ расониданд. даъво намуданд ин ду ҷуфти солхӯрда. феълан прасадҳо мехоҳанд то писар ва ҳамсари ӯ ба онҳо $65000 ҷуброни маънавӣ диҳад, агар кӯдакро дар давоми 1 сол таваллуд нашавад. умуман ин хандаовар аст. албатта зимнан вакили мудофиаи онҳо низ изҳор кардааст ки мизоҷонам аз он бим доранд ки набераҳои худро надида мефавтанд. дар ҳамин ҳол маълум гардидааст ки пас аз ба додгоҳ муроҷиат намудани ҷуфти солхӯрда, писар ва келин онҳоро умуман ба шаҳри дигар кӯчиданд ва иртибот бо волидонро куллан қатъ карданд. ин гуна вазъро дар дигар мамолаки дунё дида шукр мекунем ки падару модарони ҳалиму меҳрубон дорем, ки моро ҳамеша дӯст медоранд. такрор ҳам бошад, мо боз мегӯем падару модаратонро эҳтиром кунед ва дӯсташон доред. дӯстон, фикру ақидаҳоятонро оиди ин мавзӯи хеле ҷолиб метавонед дар комментария нависед. ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо ҳастам ва будам ман Солеҳ Нуралиев. то барномаҳои оянда чӣ мехоҳам бигӯям? шоду пирӯз бошед. хайр.